Новое радио. салому дуруд мегӯем ба ҳамаи он нафароне ки ин лаҳза амро гӯш карда истодаед дар мавҷи 95.5 FM. барномаи шомгӯӣ бетанаффусӣ дома дорад ва ин лаҳза бо шумо ман Зарнигори Рустам. ин шомо меҳмон дорем, чун анъана шумо чун медонед, албатта мунтазам мо меҳмонҳоро аз қабили ҳунармандон, актёрҳо, варзишгарон ва ғайраҳо казо ба барномаи шомгӯӣ бетанаффус даъват мекунем ва ин шом меҳмони мо ҳастанд чемпиони муҳорибаҳои омехта, варзишгари касбӣ Дилшод Наҷмиддинов, ки мо аз дидори шумо дар меҳмонии радиои Нав нахустин маротиба хеле шод ҳастем ва хушомадед ба радиои Нав. Ассалому алайкум ба ҳамаи шунавандагони радиои Нав. Ташаккур ки маро даъват кардем ба барномаи бетанаффус. Саломат бошед. чун шумо дида истодед, барномаи мо вақти шом оғоз меёбад, вақте ки як рӯзи пурташвиши зиндагӣ ба охир мерасад, вақте ки шумо фориғбол аз кору ғаму ташвишҳои зиндагӣ мешавед, яъне фурсати шом. Шоми мо чун мебинед ин идомаи рӯзи корӣ аст, яъне мо барномаро дар ин ҷо идома медиҳем ва барои шумо вақти шом кадом вақт аст? Одатан шомро дар куҷо бо киҳо мегузаронед? Бо чӣ корҳо машғул мешавед? Мо шомро ба машқ шурӯъ мекунем то соатҳои 10-11 шаб қариб дар спортзале. Барои чӣ махсусан дар вақти шом бо тамрин машғул мешавед, дигар вақти рӯз не? Дар як рӯз мо 2 маротиба тамрин мекунем, аз соатҳои 9 саъат то соатҳои 11. баъд аз тамрин аз қафои кору бори зиндагӣ шомгоҳон ба тамрин диндова ба тамрин бо шурӯъ мекунем. Вақте ки бо машқҳои ҷисмонӣ дар толори варзишӣ умад бо тамрин машғул мешавед, пас аз ҳамин тамринҳо чиро дар худ эҳсос мекунед? Мақсад ҳамае ки мо худро бояд нишон бидем дар байни дигар кишварҳо ки тоҷикҳое ҳастанд ки мақсад ба қувватанд. Мо худро бояд нишон бидем дар дигар давлат ки моро метавонем шида, на мақсад дигар чемпионат таъриф накунам, бигӯям ки ҳамхали фалони тоҷик ҳамхали чемпион буд. мо фақат ба як цел зал меравем ки парчам обрӯи тоҷикистонро баланд бардорем. беҳтарин ва дар ин мо шубҳа надоштем ва надорем, зеро ки мардони ҷасоратманди бисёр дорад Тоҷикистон ва ман айни замон боз мехостам аз шумо пурсам ки дар оила ба ғайр аз шумо ҳаст ягон нафари дигар ки варзишгари касбӣ бошад мисли шумо? Не, дар оилаи мо ягон нафар варзишгар набуд. ин касбро худам интихоб кардам ва худам давом додам. чӣ илҳом бахшид ки шумо мақсад варзишро интихоб кардед ва боз варзиши, яъне намуди муҳорибаи омехта, сабаби ин дар чӣ буд? чӣ рӯҳ баланд кард ё ки рӯҳ баланд кард? ки илҳом бахшид? шояд метавонед гуфта? аз хурдӣ дар дили ман вақте варзиш буд, футбол тамрин мекардам. бозӣ мекардед? бале, футбол машқ мекардам. қариб 1.5 сол машқ кардам. дар байни футбол камтар нофаҳмиҳо мешид, озмоӣ мешид байни бачаҳо. ба ҳамин сер рафтам, гуфтам камтар қуввати худро ба қувват кунам, ба футбол биям. яъне ки сабаб футбол шудааст? бале, аҷоиб буд. футбол буд. баъд рафта ба зали муҳорибаи омехта тамринро оғоз кардам. дигар машқ рафт, дигар футбол, дигар ба футбол дигар барнагаштед? Не. барои он ки анамон шояд хассосои худро гиред аз нафароне ки шояд мубориза мебурданд ки шумо ғолиб баромадед дар футбол. вай ахира фикри кӯдаки буд, вай кӯдак будем, қасдгирӣ хеле вақте арбаин соло мегзара, уже қасдгирӣ нест, меҳнат мекунӣ, бояд худта нишон будем, бояд доказат кунам, на ба қои мавзӯи да қасдгирӣ дар майдон бояд доказат кунӣ ки исбот кунед ки шумо сазовор ҳастед. бо ҳамон дӯстоне ки шояд дар кӯдакиятон шумо бозио мекардед, масалан бозии футбол, имрӯз ҳам доред дӯстоне ки дар давраи бачагӣ дӯстӣ мекардед ва ҳоло ҳам дӯстӣ мекунед бо онҳо? бале, яке аз онҳо маъруф ҳол дар шаҳри Москав аст. варзишгар ҳастанд? Не, варзишгар нест. аз хурдӣ бо ман калон шудааст, ҳеҷ ка набуд, мақсад дар бари ман буд, то ҳозира дар бармай мақсад аз дар Москва насиб ба қарибӣ мегуфтед ки ба ғайр аз варзиш, яъне бо варзиш машқ кардан, тамрин кардан, боз ягон касбу ҳунари дигаре ҳаст ки шумо бо он мунтазам сару кор мегиред? ба ғайр аз машқи худам бо тренер ҳастам, муаллим. яъне ки
толибилмон ҳаст ва меомӯзонед. бале, шогирд дорам, шогирдро дарс медиҳам. барои то ба сатҳи касбии муҳориба баромадан шумо чанд сол нозукиҳои варзиши муҳорибаи омехтаро омӯхтед ва чӣ қадар вақт барои ин лозим шуд омад? барои ба майдон баромадан 4 сол фақат тамрин кардагим ва 4 сол баъд тренер боварӣ надошт, намебаровар дӯст тайёр нестӣ. бо беғарз аз машқҳои ки дар зал мекардам, бо сару худам хуб барвақт мехестам, машқ мекардам барои ба мақсад расидан. ва 4 сол пас ба барои майдон баромадам. аслан барои ин мувофиқи анамон нақшаи қоидаи варзиши чанд сол бояд тамрин мекардед? ҳар одам ҳар хела метавона 1 сол дақша тайёр кунад, метавона 2 сол да 4 сол да, ҳар хел одам организмш ҳар хела. ма ки як ҷо кор мекардам, камтар мушкили зиндагӣ буд, ҳам машқ, ма 4 сол ма тайёр карда тонистам. нахустин муҳорибаи касбии шумо дар майдони касбии варзишӣ дар куҷо буд, бо кӣ буд ва вақте ки шумо ба муҳорибаи махсус касбӣ баромадед, чӣ гуна дар он майдон эҳсосот шуморо фаро мегирифт ва бештар ба чӣ такя мекардед барои ба даст овардани ғолибият? ма якум бор дар регар баромад кардам. аз қафои ман чемпионо рафтан, мотиватсияи ман бо буд, энергияи ман ки қафои ман чемпионо омадагиам. рақиб ман аз регар буд, баромад кардам. дар онҷо 3 рақиб доштам, 2 таашро задам, 1 тааш маро мағлуб кард. яъне ки 2 ғолибият, 1 мағлубият ҷой дошт. бале, дар он ҷои дуюмро гирифтам. ҷои дуюмро гирифтед. ин нахустин муҳорибаи касбии шумо буд. хуб, аз нигоҳи шумо, аз фикри шумо Дилшод, барои варзишгари касбӣ шудан инсон чӣ гуна хислатҳоро бояд дошта бошад ба фикри шумо? ба фикри ман аввал хоксор бошад, бениҳоят хоксор бошад, шукрона кунад фақат Аллоҳ. ами Аллоҳ чанд қадр шукрона кардӣ, ҳамон қадр зиёдтар метиҳад. бояд дар ҷои аввал хоксор будана. бисёр дига ягон чиз нест, фақат сара хам кардан, машқ кардан дар кора. машқ кардан. бемеҳнат роҳат нест мегӯянд, дуруст аст. ва боз мехостем бифаҳмем ки айни замон ё ки то ба имрӯз дар кадом кишварҳо ба ғайр аз Тоҷикистон шумо машқ мекунед, тамрин мекунед? дар кадом саҳнаҳои бузурги майдонҳои калон баромад кардед ҳамчун намоянда аз Тоҷикистон ва бо киҳо буд муҳорибаҳои шумо? чанд ғолибият, чанд мағлубият? дар ин бора низ қисса мекардед? тамринои худро як мартиба зубор дар Қазоқистон гузаштагӣ ҳастем. 2015 буд ё 16 ба фикрам. баъд ба Москва рафтем, Догистон, Грозний, дар онҷо тамрин кардем. муҳорибаҳои худро дар шаҳри Қирғизистон шурӯъ кардем. берун аз Тоҷикистон баромад кардан, бо як қирғиз муҳориба доштем. баъд менеҷер пайдо кардем, ба Хитой сафар кардем. 4 маротиба Хитой, аммо қатъи хитоиё задем. амҷода ба Москва тамрин кардем барои камарбанди чемпион шудан дар лигаи Кализей. ҳар мағлубият ё ғолибияте ки пас аз баргузории бозӣ ба вуҷуд меояд, шуморо ба чӣ водор мекунад бештар? ма вақте якум боре ки муҳорибаи калон бурад, майдони калон, ма якум бор бой додагиам. хуб, бой дагиам, ҳама мегуфт ҳамин бобро бой бути дига намефурад, ҳамин машқай хафои зиндагӣ меш мегуфт. ки бурадам бой додум, яҳбора мотиватсия шид, доказат кардан хостум омада. дар як рӯз 2 бор мақсад машқ мекардам, дига ма шаво хоҳа намекардам. мехестам ҷурам бекисам, соат 4 шаб буд, стадион рафтам, мешима медавидам, машқ мекардам. ҳамин хеле тамрин қариб 1 сол баромад накардам. баъд аз 1 сол баромад кардам дар шаҳри Россия бо ҳарифи татар аз Татаристон буд. хуб, онро дар ҳолати нокаут 7 секунд нокаут мегӯянд, бар он равон кардам. аҷоиб. ва ба фикри шумо барои чӣ дар амин гуна як вақти ниҳоят кӯтоҳ ба шакли нокаут мағлуб кардед? шояд он нафар ягон тайёрӣ надиданд ё ки он қадар буди қад набуданд дар муҳориба? бои мара дагӣ буд ки ман 2 бой додагӣ будам, якта муҳорибаи касбида. шуморо ҷиддӣ қабул накарданд? ҷиддӣ қабул накарданд. то муҳориба менависта, ғам медодам хеле да смсо ки ман шуморо ғолиб меоям. якум раунд ма тайхал мекунам. хуб, ман биромадам, фақат Аллоҳ гуфту мақсад. ман 1 сол баромад кардагӣ набудам. вақти майдона дидам, хама гум кардам. вақти замин синаш рафтам ки урам дига дар чишмош тарса эҳсос мекунӣ.
хал ҳамдуме 7 секунда нокаут ягон варзишгар ба дил нияти нокаут кардан дاره клетка намедуре мақсад расчоти ами 3 раунда мегира ами 3 раунда ба худаш кадом раунда туғри шава баъш ки қуввата 3 раунда мондан дар ко як қувват ами 1 раунда 5 ҳама қувват дар шумо боқӣ монд ҳо дигар баъд бо дамашқ сарф кардем баъд аз 2 моҳ бо тамрин кардем вақте барои камарбанд ҷанг мекунӣ баъд 4 ҳарифро мағлуб кунӣ алҳамдулилла ки мо ягон травма нагирифтем ягон чиз нагирифтем ҷароҳат набардоштем бале баъди он ба як рус ҷанг кардам онро ҳам ба ливои душад мегӯянд онро душадиш кардам охирон бое ки камарбандро ба тоҷикистон овардам аз чечня буд грозный онро ҳам ба подшоҳ буғӣ мегӯянд хел треугольникро треугольник кардам рақибоне ки дар он ҷо доштед бисёр арзанда буданд пурқувват буданд ҳамаи соперник барои мо арзанда барош ки да чашм дора ҳама шахилан ҳама одаме победа поражение аз ҷониби аллоҳ мешава мо фақат мебироем хуна нишон метем меҳнатомро касе чанд қадр меҳнат кард дар майдон маълум мешава барои ғолиб шудан дар муҳорибаҳо вақте ки мебароед ба майдонҳои калони варзишӣ дар ҳамон вақт барои варзишгар чӣ муҳим аст бештар ба чӣ такя мекунад вақте ба майдон баромадан ба мо муаллимо хеле мотиватсия метиҳанд мефаҳмонанд агар мо боитем я сархаймон намешавад дар байни оқа давлат оқа кишвар оқа мухлисо омадагиян аз чанд кишвару мо мебироем мақсад оқа тоҷикоро мебинем рӯҳ баланд мешавад бале энергияи баланд мегирем такя ба қуръане такя ба аллоҳ мекунем такя ба мардуме ки мухлисои омадагиян майдон медурем бами 2 бор ронта гирифтан 2 бор тоисон ба пеш гуфтан дигар бас саидам қаме бироед касе бошад гада уҷо мезаниша шуморо рӯҳбаланд месозад яъне воқеан беҳтарин муҳорибаи омехта аз намуди муҳорибаҳои дигари варзишӣ махсус бо чияш фарқ мекунад ҳамаи варзишҳоро як кардагиян самбо гуштинг зудо ҳамаи варзиш бокс ҳамаашро як кардагӣ мма сохтагиян мма ба забони тоҷикӣ муҳорибаи омехта кардагиян мақсад ҳамаи варзиша як дровардагиян дар як чиз номша муҳорибаи омехта мондагиян яъне ин маҷмӯи намуди бозиҳои варзишӣ умуман муҳорибаҳои варзишӣ аст бале вақте ки бо муҳориба машғул мешавед ҳамеша дар фикри шумо дар сари шумо чӣ гуна андешҳо ҳастанд андешҳо пеш аз биромадан весагонка меган варзишгарои чиза мефаҳманд 20 рӯз пеш аз бои мондан диета мекунем дар байни 20 рӯз мо бояд 13 кило 14 кило вес партоем хумо хароб кунем баръакс яъне ки шумо харобтар шавед парҳезам ҳаст ҳатто мақсад ман дар веси 57 кило иштирок мекунам весам 73-74 кило меша ай ҳама мушкили варзиш муҳорибаи омехта ҳамеае ки вес ганият мекунӣ 13-14 кило дар байни 20 рӯз фақат то ҷанга то боя мақсад ҷанга ҳама карда метавона дар берин ҳама ҷанг карда метавона весагонкар ҳар кас карда наметавона нанг номуси бачагӣ нанг номуси варзиш мақсад дар вақт весагонка маълум мешава намешавад ки масалан шумо агар 73 ё 75 килограмм шуд вазни баданатон шумо наметавонед дар ҳамин вазн ба майдон бароед ман метавонам дар ин вазн баромад кунам мақсад саперник махша 90 кило 80 кило 75 кило медон рӯзи бои як рӯз мон вақт мешавад бале мушкил мешавад яъне хуб муҳорибаи омехта нобаста аз оне ки ин муҳориба омехта аст он ҳам дорад ягон қоидау қонунҳои худро ки бояд онро риоя кунӣ дар майдон бале дар стумура намезанам дар пушти сар задан мумкин нест хуб дигар дар кичо мефурад бизна ҷанг фақат баъд дар пахам задан мумкин нест мақсад бандаж мепӯшӣ зашта дорад дар ҳамин се узи бадан задан мумкин нест стумура пушти сару пахда задан мумкин аст ягон ҳолатҳои ногувор мушоҳида шудааст дар фаъолияти касби шумо масалан ҷароҳатҳои вазнин сахт ки шояд шумо пас аз он табобат ҳам гирифта будед ҳатто бале дар 2017 буд бо як ҳарифи узбек қувваозмоӣ кардам вақти мара дар ҳолати нокаут дар пушти сарам зад ман сатрисани гирифтам қариб 1.5 сол дам гирифтам тамрини соз намекардам мақсад чишмом дар мекард сарам сатрисани қим буд шумо гуфтед яъне зарба ба пушти сар яъне ин берун аз қоидаи муҳориба буд берун набуд вақте уҷа камероро дидам ба уже дер шидагӣ буда қариб 1 сол пас ин чиз аниқ шуд ки ҳоло дар қайди ҳаёту варзишгаре ки бо ман
амрақай буд нестай аз ин гузашт. фаҳмост. хуб, идома медиҳем суҳбатамонро бо шумо ва ман ин лаҳза мехостам аз шумо пурсам ки нобаст аз оне ки дар кадом касб, дар кадом соҳа кору фаъолият мекунӣ, дар ҳар як соҳа лаҳзаҳои хотирмон, аҷоиб ё ки ғайри чашм дошт мешавад дар вақти фаъолияти корӣ. Масалан, шумо дар ёдатон ҳаст ҳолате ки ғайри чашм дошт буд, аҷоиб буд ё ки шояд хандовар буд пеш аз ба майдон баромадан ё ки ҳангоми дар майдон будан бо шумо рӯй додааст ҳолате ки ғайри чашм дошт буд ва барои шумо аҷоиб буд? як ҳолат шидаги буд. Дар хуҷам вақти баромад кардам, аз қафои варзишгар бояд палатенс об гирӣ барои аз секундантои ман аз саросимагишон на об гирифта на палатенса. Якам раунда ҷанг кардем шуктем, мегум ов тен ов надорам. Гуфтам рума тоза кунем рах када, ҳамун ҷалатае ки пола мешакем рифтам рума тоза. Рума тоза кардем. Яъне ки дар воқеъ чунин шуда буд. Бале. Урандем дига ҷанг кардем, дига бӯи палатенс аҳамият ҳам надодем дига. Дар майдон медре дига ҳеч дар назар наметова. Воқеан аҷоиб, воқеан вақте ки зарур меояд ҳар чиз барои мушкилиро рафъ кардан ба кор меояд. Мегум танома тоза кунем ки танома рах када. Анамон муҳориба бо чӣ анҷомид? Дар ёд доред? Бале, дар сеюм раунд ба ливои даст меган. Бо ричаг ӯро мағлуб кардам. Оҳо, яъне ҳамон чиз ба ҳар ҳол ба шумо кӯмак кард ту андӯз. Новбаста аз оне ки дар кадом соҳа ҳастӣ, падару модар нафароне ки ҳамеша ғамхор ва ҳамеша дар хавотирӣ барои фарзанди худ ҳастанд ва махсусан соҳае ки шумо интихоб кардед ва ҳар замоне ки ба майдон мебароед, эҳсосоти онҳо чӣ гуна аст? Онҳо умуман тарафдор ҳастанд ки шумо фаъолияти кории худро дар ин соҳа идома медиҳед ё мегӯянд ки не бачам бас кун? кадому дар рӯзе фарзанди бояд ҷанг кунад. Хуб, вақте ба майдон пеша баромадан модар занг мезанем, мегум доте, мега бачам дир омадӣ, назаншам, мегам гарданша биги, мега баску биро бирай майдон, мега там дига чӣ кунам ки ҷангои мара хе прамои фир тамошо намекардам. охирон ҷанг ма тамошо кардану бахтам вақте биридем ёрум шон мега ки ҷои задагиам ҷошон вай задагия танаму бачам мега дилашон месӯзад барои модар зида дар кор нест, мега ман розиам анде ҷанг накӣ дига. Падаратон чӣ? падар аввал аки чӣ намегуфт, розӣ ая ҷанг кардам. умуман ба нигоҳи шумо барои рушд кардани махсус варзиши муҳорибаи омехта аз ҷиҳати касби пешравии варзишгарони ҷавон дар ин соҳа дар Тоҷикистон чӣ намерасад аз нигоҳи шумо? аз нигоҳи ман рози ҷавоно дар ин Тоҷикистон баромад мекунанд, камтар шуно айдаст метаванд дига ҷурабозию шавгардӣ мекунанд, машқшона гум мекунанд, сару дига машқ тамриншона намекунанд. Бо тамрин ҷиддӣ машғул намешаванд. Бале, дар Тоҷикистон чемпион шудем гуфта дига хали нест. Мақсад вақти дар як кор цел мемонӣ, мегӣ ман кора добиваться кунам, ҳамаи кор дар ин дунё мешава. фақат меҳнат кунанд, Аллоҳ бараката меташонад. шумо гуфтед ки ба ҳайси мураббиам фаъолият мекунед, яъне он шогирдоне ки шумо ҳамроҳашон нозукиҳои тамрини ин соҳаро меомӯзед, аз чанд сола то чанд соларо фаро мегирад, дар куҷо машқҳои шумо баргузор мешавад ва умуман ба фикри шумо ҳамчун як варзишгари касбӣ кӯдакро аз чанд солагӣ ба варзиш додан дуруст аст? дар муҳорибаи омӯхта аз 7 солагӣ 8 солагӣ хубтар аст. барои ба муҳорибаи омӯхта овардан аз 5 солагӣ то 2 сол гӯштинги тарзи озод воли мегӯянд, ба ӯ тамрин кардан мегиранд. баъд муҳорибаи омӯхта меша. ман шогирдон мақсад 8 сола доштум то калонсолора, мақсад 3 смена дарс медодим дар маҳаллаи 102 микрорайон, зали якай залон мегуфтанд. дамҷа дарс медодим шогирдора. соат 3 то соатои 9 соат 3 доштум, 5 доштум, ҳафти дарс медодам. ҳозир ай масъул омадам аз қафои дига коро давода. вақте ки ба назди шумо фарзандашонро меоранд барои омӯхтани нозукиҳои варзиши муҳорибаи омӯхта, ба чӣ бештар дар кӯдак, ба чӣ бештар шумо диққат медиҳед? шояд танумандӣ, хоҳиши худи кӯдак ё ки қобилиятҳояш, ба чӣ бештар таваҷҷӯҳ мекунед? аввалин ки ҳамаи фарзандошона меоранд, тарбияшон асос кунанд дар кора. як кор мекунӣ ки сиёсат шинони як ё кӯдако синфи 1 то 4 хонагиҳошона гӯш намекунанд, маълима гӯш мекунанд. бале,
дар ҳақиқат бале модараш меёра фарзандша мега ки рӯзам хали вай накарда ба ма рӯзномааш на рӯзои шанбе проверка мекардам медум каданш барои 5 мегирифт мегуфтум дар ради пеш бибу барои пеша меҳнат мекардам да касе дар қафо меиста гуфта бо пеш биён гуфта ман аввал тарбияшона нигоҳ мекардам касе тарбия дорам варзишгари хуб мешавад мақсад бача спокойни ҳам вақт варзишгари хуб мешавад тентаки ҳеч ҷора намегира ба тентаки ҳам вақт бояд хоксор бошад кудаки одами хоксор маълум аст ва ман қатъи ҳар як тайбаи кор мекунем 1.5 соати машқ дорем ман 1.5 соат қатъи 40 кас кор мекунам кадомеш ки дахилиш мегира ҳеш дар машқ боша дарш ав вобаста бо ки кор кардан осонтар аст бо калонсол бачаҳо ё ки бо кӯдакон калонсол қатъи осонтар кӯдакон садик азоб мекаши инча меге халики дигар ора намешавад гучош неятата кашқадаш маш тамом мешавад бале вақт яъне мирава калоно дадаҳами баъни як каса мегири нишон метиҳи хишон кадан мегира мефаҳмад дора ҳар як ташқати мери кор мекунӣ қинда дуруст калон кардан бениҳоят қинда нақшаҳои касбии шумо ба ояндаи наздик чӣ гунаанд дар ояндаи наздик насиб нақшаҳо калон омад сел мондагим то организатсияи калона иншоалло бародармо нурулло ба қарби бой дора бои шагзарно америка рава мо дарши да америка баромад кардани ҳастем яъне ки дар он ҷо баргузор кардани ҳастед муорибаи худро бале ояндаро дар ҳамаҷо хуб ташаккури зиёд мегӯям пеш аз ҳама барои иштирокатон дар барномаи шомгоҳи бетанаффус барои қадам ранҷа карданатон ба радиои нав ба шумо дар амалӣ шудани ҳамаи нақшаҳои касбӣ ҳамаи нақшаҳои ҳаётӣ пеш аз ҳама муваффақият таманно мекунам пеш аз ҳама саломатӣ дарозумрӣ ва ҳар орзуе ки дар дили худ мепарваред бигзор ҷомаи амал пӯшад ва бирасед ба ҳамаи орзуҳои худ ва дар кадом майдоне баромад мекунед бигзор номбардори миллати тоҷик ва парчами тоҷикистони азиз бошед раҳмати калон дар шуморо апаморо даъват кардем дар барноматон мо кӯшиш мекунем ки ҳама вақт парчамбардори ватан бошему номбардори кишвар зинда бошед хуш омадед раҳмати калон паҷа саломат бошед азизони дил ан ҳамин ҷо барномаи шомгоҳи бетанаффус ба охир мерасад ба ҳамаи шумо шоми хушу бо фароғат таманно дорам бо шумо будам ман зарнигори рустам хайр Новое радио.